Як рӯзи ман дар сабти филми туркӣ. Имрӯз саҳар барвақт небуд, балки каме дертар, соати 1 баробар омадем. Тавассути автобус ба ҷойҳое ки филмҳои таърихӣ сабт мешуданд ба он ҷо рафтем. Рафта пеш аз ҳама хӯрок хӯрдем, ба мо хӯрок доданд. Баъди хӯрок хӯрдан рафта либосҳоямонро иваз кардем. Роҳгузар будем, роҳзани баҳрӣ шидем. имрӯз ба ман нақши роҳзани баҳриро доданд. То вақте ки навбати навбардори мо биёяд, мо дар як ҷо нишастем. Ҳар кас ба кори худ овора буд. Кадоме мехобид, кадоме машғули телефон. вақте ки навбати мо омад, ба майдони навбардорӣ рафтем. баъди он ки нақши худро иҷро кардем, боз барои хӯрдани хӯроки шом омадем. хӯроки шомро хӯрдем, боз ба майдони навбардорӣ рафтем. аллакай ҳаво хеле хунук буд ва барф ҳам хеле шадид меборид. бо вуҷуди барфи шадид ва ҳавои хунук, мо дар майдони навбардорӣ будем. вақте ки санаҳои мо ба анҷом расид, моро ҷавоб доданд, ки аллакай қариб субҳ соат 3 шуда буд. рафта субҳонаи худро хӯрдем ва либосҳоямонро иваз кардем. баъд савори автобус шуда ба хонаамон рафтем. барф хеле шадид меборид. ҳамин тавр як рӯзи пурмоҷарои ман ба анҷом расид.